салом мухлисони беҳтарини дунё. Беҳтарин тӯҳфа ба мухлисони шаби гузашта 4 голи Месси буд. Ғалабаи калони Барселона. Чунин бозиро ҳама интизор буданд. Дебюти афсонавии бозингари нав, ки чанд рӯзак аст дар даста ҳузур дорад. Ва ниҳоят амалӣ шудани орзуи Тер-Штеген, ки мехост гол сар надиҳад. Дар бозӣ бо дастаи Эйбар лаҳзаҳои зебо бисёр буданд. Мо имрӯз дар бораи ҳамин гап мезанем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. онҳо на танҳо моро дастгир мекунанд, балки дастаи Барселонаро. рӯзи сешанбе дар Лигаи Чемпионҳо Барселона бо Наполи бозӣ мекунад. одамоне ки футболро хуб мефаҳманд ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди барсатиҷи соҳиби 6500 рубл шавед. дастгирии шумо пешравии мо. аз рӯи натиҷаи ин аввалин бозӣ аст, ки зери роҳбарии мураббии нав Барселона худро ҳаматарафа нишон дод. аз рӯи бозӣ ҳоло ҳам камбудиҳо ҳастанд. агар дар бораи ҳайати асосӣ сухан кунем, ба фарқ аз бозиҳои қаблӣ, дар хатти ҳамла Кике Сетьен аз баҳри Ансу Фати гузашт. ду ҳамлагари солим дар Барселона, Месси ва Гризман ҳастанд, ба ғайр аз Боатенги ду, яъне футболбози нав, ки то оғози бозӣ дар бораш хулоса баровардан мушкил буд. Сетьен бисёртар ба бозии ҳимоявӣ таваҷҷӯҳ карда, фақат Гризман ва Мессиро дар хатти пеш гузошт. аз рӯи нақша 4-4-2 ва ин бозингарон дар майдон буданд. чоргонаи хатти ҳимоя акнун Фирпо ба ҷои Алба бозӣ хоҳад кард. беҳтарин бозии ӯ аз вақти ба майдон омаданаш дар рақобат бо Хетафе идома меёбад. набудани Алба умуман ҳис намешавад. баъд аз дисквалификатсия Лангле ҷои худро ишғол кард. Самуэл Умтити аз рӯи ночорӣ дар бозии гузашта аз дақиқаҳои аввал ба майдон омад. аз рӯи одат ӯ муҳлати мутобиқшавиро пай сар мекунад. президенти ғайрирасмии даста ивазшаванда аст, лекин то дақиқаи 68-ум. Пике баъдан ҷои худро ба Умтити дод. Нелсон Самеду бошад вақтҳои охир яке аз беҳтарин бозингар на танҳо дар хатти ҳимоя, балки дар томи даста аст. дар марказ сегонаи Бускетс, Видал ва Ракитич. ин ҳамон варианти кӯҳна аст, лекин Видал пештар бозӣ мекарду аз рӯи схема Артур дар миёнатар нишон дода мешуд. гол задани Артурро ба назар гирем, агар барои кӯмак ба Мессию Гризман тренер ба ӯ бовар кардааст. бисёриҳо мегуфтанд, ки баъди он дар тамринҳо Сетьен умуман намемонад, ки дигар Артур дар Барселона бозӣ кунад. ба ин видео нигоҳ кунед. дар рафти бозӣ танҳо Ракитич аз маркази майдон иваз карда нашуд. бозии ӯ қонеъкунанда нест. танҳо як ҳолате, ки бо Месси пас напас бозӣ карданд. дар дигар ҳолатҳо Ракитич бозиро ба қафо мекашид. ва фикрам тренер то охир ба ӯ имкони бозӣ карданро дод, ки хумори дилашро барорад. тахмин мекунам, ки дар бозии оянда мо ӯро дар майдон намебинем. оғози бозӣ чун аравақта ҳамаро ҳайрон кард. бисёртар Эйбар тӯбро контрол карда ҳатто ба задани гол муваффақ шуд, аммо аз офсайд. баъд ин Барселона ба худ омад, гӯё ин ҳама аз рӯи сценария бошад. дар бозӣ бо Хетафе ҳам Барселона бе огоҳӣ, бе мушти бедорӣ бозӣ карданро сар накард. Месси дар умри худ аввалин маротиба дар 4 бозӣ гол зада натавонист, ки аз ин фоҷиа сохтанд. он вақт Месси қувваи худро бештар барои беҳбуд бахшидани муҳити дохилии даста сарф мекард. маълум шуда истодааст, ки даста рӯ ба беҳбудӣ меорад. Месси ҳам ои сабук кашида акнун дар пайи ислом намудани камбудиҳои худаш аст. вақтҳои охир кам гол мезад ва бояд онро ҷуброн кунад. айби худро ӯ як бора бо 4 гол шуст. покер дар як бозӣ. голҳои Месси аз рӯи жанри классикӣ ягон чизи ғайриоддӣ не, чун ҳамеша як худаш бар муқобили ҳама ва топ дар тури дарвоза. на рақибон, на Абидал ва роҳбарони дигар, на журналистон бо хабарҳои росту дурӯғашон ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз пеши рӯи Мессиро гирифта наметавонад. акнун дар бораи Брейтвейт бисёртар сухан мекунам. дебюти ӯро ҳама интизор буд. барои ба майдон омаданаш Месси ҳам хизмат кард. медонем, ки бозингари нав дар дил худ даста дарав ба майдон намеояд. ҳоли ӯ шояд бо ҳама шинос нашудааст. барои мутобиқ шуданаш вақт лозим. лекин чӣ тавре, ки дар видео гузашта гуфта будем, Брейтвейт барои чанд бозӣ дар ҳамин мавсим харидорӣ шудааст. бозие, ки ӯ имкони иштирок намуданро дорад, чиликакӣ ҳисоб карда мешавад. ҳамагӣ 14 бозӣ. дар аввалинаш ба ӯ ҳамагӣ 20 дақиқа ҷудо карданд, лекин дар ҳамин фурсат ӯ ҳамаро ҳайрон кард. 2 ассист, якеаш ба Месси, дигараш ба Артур. ҳамлагар дар 2 голи даста саҳми худро гузошт, ин ҳам дар 20 дақиқа. агар
дар бозиҳои дигар аз дақиқаҳои аввал бозӣ кунад, гол ҳам мезанад. Боварӣ надорам ки Брейтвейт дар Эл Класико аз дақиқаҳои аввал бозӣ кунад, лекин ҳаёти ӯ ба афсона монанд аст. Як тасаввур кунед, футболбози 28 сола дар Лиганес бозӣ мекунад. Мумкин ба чизе умед намебаст, нохост Барселона харидор мешавад. Албатта дар ними роҳ, дар дами марг танҳо гузоштани дасташ кори хуб нест, аммо ин шояд шанси охирони ӯ бошад. Брейтвейт мисли ҳар яки мо аст, ки мехоҳем ҳаёти худро тағйир диҳем. Чизе бошад, ки моро такон диҳад. Мухлисони Барселона дар ҳақиқат беҳтаринанд. Камп Ноу ӯро бисёр хуб истиқбол гирифт. Ин дебютро Брейтвейт то зинда ҳаст ёд хоҳад кард. Мо дар видеои пеш ӯро ба Боатенг монанд карда будем. Коре ки Боатенг дар ними сол карда натавонист, Брейтвейт дар 20 дақиқа анҷом дод. Як бозингари дигар ба Брейтвейт монандии зиёд дорад. Бо хизматҳояш, бо қисмату тақдираш, бо хотироти хубаш. Ва фикрам фаҳмидед ки ӯ ки аст? Паулиньо. Вақте ки ӯро харида буданд, ҳама масхараву танқид мекард, лекин Паулиньо дар муҳлате ки барояш дода буданд, баъд аз Мессиу Суарес сеюмин бомбардири даста шуд. Аз нархи харида 2 миллион қимат ба фурӯш рафт. Акнун Барселона бояд хатои худро такрор накунад. Агар Брейтвейт ҳамин гуна корҳои фоидаовари худро идома диҳад, бояд Барселона ӯро дар даста нигоҳ дорад. Аз ҳама муҳим дар ҳамин мавсим ӯро дар захира бояд нигоҳ надоранд, ба истилоҳ мариновад накунанд. Бозингари хундарҷӯш фоидаи бисёр меорад. Ҳамин як сифати ӯ ки ба қафо омада тӯбро ба хати ҳамла интиқол доданаш барои Барса бисёр муҳим аст. Ӯ ҳис мекунад ки дар кадом вазъият ниҳоятгарон ба мушкилӣ дучор омадаанд. Месси худро азоб намедиҳад, дар прессинг иштирок намекунад ва ба ин ҳақ ҳам дорад. Бозингари чун Брейтвейт метавонад ин холигариро пур кунад. То он вақт дар Лигаи Чемпионҳо бозии муҳим дар пеш аст. Дастаи Наполи зери роҳбарии Гатузо бо дастаҳои бузург хуб бозӣ мекунад. Аллакай Интер ва Ювентусро шикаст доданд. Эҳтиёҷ шудани Барселона дар ин мусобиқа ба гуфтан ниёз надорад. Дӯстон, ба ҳамин видеои имрӯза тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.